дар бораи пасшавии сатҳи камбизоатӣ дар тоҷикистон аз 31% дар соли 2019 то 19.5% дар соли 2022. чунин изҳоротро рӯзи 17 июл Завқи Завқизода, вазири рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон, дар Нью-Йорк дар форуми сатҳи баланд оид ба рушди устувор дар мавзӯи иҷозат додани иҷлосия оид ба ҳадафҳои рушди устувор баён намуд. ӯ зикр кард, ки гӯё даромади аҳолӣ дар 5 соли охир 2 баробар афзуда, рушди миёнаи солонаи иқтисодӣ дар сатҳи 7.3%-ро ташкил медиҳад. вазир ин комёбиҳоро ба қавли худ бо татбиқи ислоҳоти иқтисодӣ ва иҷрои барномаи нақшаҳои давлатӣ оид ба тадбирҳои зидди буҳронӣ вобаста кард. Каждый день вот такой. Придешь до вечера, стоишь там или 10-20 рублей зарабатываешь. И вот не знаешь, что делать. Или на счет бросить, или кушать. дар айни ҳол Завқизода афзоиши нархи маводҳои ғизоиро муваққатӣ номид ва талош кард онро бо омилҳои мавсимӣ шарҳ диҳад. ин муваққатӣ аст ва ба ҳолати аввалаш бармегардад, гуфт ӯ. дар моҳи феврали соли ҷорӣ раҳбарияти вазорати меҳнат ва рушди Тоҷикистон дар як нишасти хабарӣ дар душанбе эълон карда буд, ки маоши миёна дар ҷумҳурӣ дар авоили соли ҷорӣ 1730 сомонӣ, яъне $166 ташкил карда, нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 ба 13.4% ё 204 сомонӣ афзоиш ёфтааст, ки ин пасттарин музди меҳнат дар тамоми минтақа маҳсуб меёбад. масалан, агар нархҳои баъзе маҳсулоти асосиро, ки дар соли 2018 буд, бо нархҳои соли 2023 муқоиса карда шавад, маълум мешавад, ки ба ном афзоиши даромад ба афзоиши нархҳои озуқа мутаносиб аст, ки онро таварруми муқаррарӣ меноманд, яъне бо ибораи дигар он беқадршавии пул аст ва бидуни ба иноват гирифтани болоравии тарофаҳои хизмати коммуналӣ, нархи нақлиёти ҷамъиятӣ, қувваи барқ ва ғайра. من پنسیم کم میگیرم 150 میگیرم من ده هیچی نمیشه. барои муқоиса дар соли 2018 1 литр равғани растанӣ 12 сомонӣ, 1 килограмм гӯшт 40 сомонӣ, 10 дона тухм 8.5 сомонӣ, шакар 7.5 сомонӣ, орд 3 сомонӣ, макарон 6.7 сомонӣ, 1 килограмм биринҷ 7.14 сомонӣ арзиш дошт. дар соли 2023 1 литр равғани растанӣ аллакай 18-20 сомонӣ, гӯшт 70 сомонӣ, биринҷ 12-20 сомонӣ, шакар 10 сомонӣ, орд 5.8 сомонӣ, тухм 15 сомонӣ, макарон 11-12 сомонӣ арзиш дорад. нозирон қайд мекунанд, ки манбаи аслии даромади аксарияти хонаводаҳои тоҷик интиқоли маблағҳои муҳоҷирони меҳнатӣ мебошад, ки бештари онҳо дар Русия кору фаъолият мекунанд. дар шароити кунунӣ, вақте ки қурби рубл ба фуруравӣ рӯй овард, ҳаҷми интиқоли маблағ низ ба таври назаррас коҳиш ёфтааст. коршинос Нур Сафаров бар ин назар аст, ки сатҳи зиндагии мардум танҳо ба маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ вобаста нест, балки омилҳои дигар низ ба зиндагӣ таъсир мерасонад. омили аввалин ва асосии ин аст, ки ҳама одамон гуногунанд ва онҳо дорои маҳорату қобилиятҳои гуногуни ақлонӣ ва ҷисмонӣ ҳастанд. инчунин арзишҳои муайяни ахлоқию иҷтимоӣ мебошанд. афзоиши солонаи маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 7-8% ин маънои онро надорад, ки ин афзоиш барои ҳама муфид хоҳад буд, гуфт ӯ. ба ақидаи ӯ, дар афзоиши маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ҳоло бахшҳои саноат ва кишоварзии кишвар нақши асосиро мебозад. инчунин омили муҳими афзоиши маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ сармоягузарии Чин ба саноати кӯҳӣ дар Тоҷикистон мебошад. дар ин замина метавон тахмин кард, ки бахши даромади калоне, ки Тоҷикистон ба даст меорад, дар байни 1-5% аҳолӣ ба истилоҳ элитаи молию саноатӣ, ки ба қудрати сиёсӣ, захираҳои молиявӣ ва тасмимгириҳои калидӣ дастрасӣ доранд тақсим мешавад, мегӯяд коршинос. ба ақидаи ӯ 95% боқӣ мондаи аҳолӣ маҷбуранд, ки аз ҳисоби деҳқонӣ ва хоҷагиҳои хурд, савдои чакана ва муҳоҷирати меҳнатии доимӣ зиндагӣ ба сар баранд.